برای شما وطن چیست؟ ватан як сарзамине аст ки шумо бо имконият метиҳад инсон будану меҳр доштана шумо бо имконият метиҳад ва ҳамон ҳар чӣ коре ки шумо мекунед барои ҳамин ватан ва ҳамон хизмате ки мекунед барои ватан ҳамон меҳри шумо ба қувват кардан мегирад то рӯзе ки ман мактаб насохтам дар тоҷикистон то рӯзе ки бисёр студентҳо дастгирӣ накунам то рӯзе ки ман мисол ҳамин корхонао насохтам ҳиссагузоре накарда будам дар ҳамин ватан дар даруни ҳамин дили ман як даҳни танур бар ин як шикофӣ як чоҳи чуқуре як ярае азоб медод мана як ярае азоб медод ки ман фақат фикр мекардам ки мумкин ки ҳаёти ман мегузараду мумкин ки ман успеҳ накунам ки як ҳиссагузорӣ кунам барои ин ватанам рӯзе ки анамин студентое ки мо дастгирӣ кардем ки хондану аз рӯе ки мактабе ки сохтаму ҳамин обудое ки кардем кам ҳамин барои ман аста ҳавай сеҳат шуда ҳамон яра ҷамъ шуда истодааст ватан барои ман ин як мазмуни ҳаёти ман аст тамоми куллан мазмуни ҳаёти ман аст аз ватан ба нигоҳ карда мо хулоса мекунем ки чӣ хел инсонҳо ҳамонҷо зиндагӣ доранд ватани обод ин нишонаи ҳамон одамоест ки одамои ба илм инҷо зиндагӣ доранд ватани вайрона нишонаи оне дорад ки одамое зиндагӣ дорад дар ин ватан ки ҳамона тавоно нест ки обод кунад хонаша